салом азизон, Шалои Гулхоҷа ҳастам ва дар шурӯи нави ҳафтаи кории барномаи хабарии телевизиони радиои Озодиро пешниҳоди шумо мекунам. ҳар нафароне ки ҳанӯз истироҳати наврӯзиашонро идома медиҳем, барои шумо истироҳати хуб мехоҳем ва онҳое ки корашон шурӯъ шудааст барори кор ва умедворем ҳар яке шумо баъд аз тақрибан 3 соати дигар барномаи хабарии радиои Озодиро мустақиман тамошо хоҳед кард. Зеро дар барномаи имрӯз мо дар робита ба сарнавишти садҳо муҳоҷирони тоҷике хоҳем гуфт ки беш аз 13 соат дар фурудгоҳи Екатеринбург дармонданд ва ин сарсонии онҳо баъд аз шурӯи моҷарои ҳавоии миёни Тоҷикистону Русия оғоз шудааст. ва ҳамчунин аз он хоҳем гуфт ки барои даҳҳо нафар дар Русия рӯзи якшанбеи гузашта фалокатбор буд ва зеро дар пайи сӯхтори маркази тиҷоратӣ дар ин кишвар бештар аз 50 нафар кушта шуданд ва тавре ба радиои Озодӣ маълум шуд дар табақаи якуми ин маркази тиҷоратӣ муҳоҷирони тоҷик низ кор мекарданд ва оё дар ин сӯхтор тоҷикон зарар диданд ё не, мо дар барнома барои шумо бутафсил хоҳем гуфт ва ҳамчунин аз он барои шумо суҳбат мекунем ки дар Арабистони Саудӣ дар пайи ҳамлаи мушакӣ аллакай қурбониён ва захмиён ҳам ҳастанд. Тафсилотро шумо метавонед дар барномаи мо тамошо кунед ва дар бораи сарнавишти чанд сарбози маъюб дар ду кишвар хоҳем гуфт ки дар як кишвар ин сарбозони маҷрӯҳшударо табобат мекунанд ва ба зиндагии нав мутобиқ месозанд, аммо дар кишвари дигар онҳоро ба гӯшаи фаромӯшӣ меспоранд ва ба ислоҳи дигар рӯ ба раҳми худо мегузоранд. Ва ҳамчунин дар бораи ҷомаи тиллоӣ барои шумо қисса мекунем, яъне ҷомаи суғдӣ ки $1 миллион арзиш дорад. Ин чӣ гуна ҷома аст, шумо дар ҷараёни барнома хоҳед фаҳмид. фаромӯш накунед, баъд аз камтар аз 3 соат дигар мо ҳамаи шуморо дар Озодӣ видео ютуб мунтазирем.